дигар барои ангуш задан ба аломати писанд ё лойк дар зери матлабҳои интернетӣ ҷавобгарии ҷиноӣ нахоҳад дошт. ин хабар дар байни корбарон суолеро пеш овардааст, ки маҳкумшудагон бо ин банди қонуни кайфарӣ озод хоҳанд шуд ё на. Дилшод Ҷураев, ҳуқуқшиноси тоҷик бар ин аст, ки ҳарчанд тарҳи қонун ҳоло ҳукми иҷро нагирифтааст, дар сурати амалӣ шуданаш ба гурӯҳе аз маҳкумшудагон низ дахл хоҳад дошт. парвандаи ҳар як шахси маҳкумшуда дар алоҳидагӣ баррасӣ карда мешавад ва агар ин шахс бо моддаҳои ба яке аз моддаҳо ё бо ду моддаи 179 прим 3 ва ё 307 прим 1 маҳкум шуда бошанд ва танҳо барои гузоштани лайк, барои гузоштани шарҳ ё чӣ хеле ки мегӯянд дигар реаксияҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ карда бошад, он шахсон пурра аз ҷазои таъин намудашон озод карда мешавад. Ба гуфтаи Ҷураев, афроде ки бо ин моддаҳо зиндонӣ шудаанд, барои тезтар озод шуданашон бояд ба вакилони дифои худ муроҷиат кунанд. Сокинон ба пешниҳоди бекор кардани муҷозот барои лайк назарҳои мухталиф доранд. ҷаҳат хубе, барои ки одамои ҳастанд ки намедонанд ҳамин чиза. Чаги одаме ҳастанд ки саводаш камтар аст, бисёр лайк мемонад, баъд пиштаи кор мешунонашад турмага. Лекин ҷаҳатан бо соз буда ки ба хе роҳҳои бад намерафтанд ҷавонои ёш. ҷавонҳо як хелаш намедонанд ки мақсад барои чӣ лайк мондаистанд. Ҳам як хелаш тамошо кардаист, як хелаш дастш яке меравад дар ҳам лайк охи. Барои як лайк одама мақсад зиндагиша вайрон кардаистанд охи. Ҳам чанд қадар сол мераванд мешинанд таги сирог охи. Бачаҳои ёш бисёр рафтаистанд озӣ. Хай кори хуб нест, ка беҳтарин кор шид ки мақсад ҳамин кор шид акаҷон. вакилони парлумони тоҷикистон тарҳи ислоҳ ба ду банди кодекси ҷиноиро, ки ҷазо барои гузоштани лайк дар шабакаҳои иҷтимоиро пурра бекор мекунад, рӯзи 10 апрели имсол пазируфтанд. ҳоло он бояд нахуст аз сӯи маҷлиси миллӣ қабул ва сипас аз сӯи раиси ҷумҳурии кишвар имзо шавад. ба иттилои расмӣ, дар тоҷикистон бештар аз 1,5 кас барои гузоштани лойк ва навиштани шарҳ дар зери матлабҳои ба гуфтаи мақомот дорои хусусиятҳои ифротӣ ҷазо гирифтанд. мақомот навору навиштаҳои мухолифон ва созмонҳои мамнӯъ дар кишварро ифротӣ мешиносанд, ҳарчанд корбарон онҳоро танқиди барҳақ мешуморанд ва зерашон лойк мегузоранд.